салом алейкум тамошобинони азиз, подписчикони муҳтарам, ҳама каса хушомадед ба канали мо. имрӯз мехостум анамхе салат тайёр кунем. ай ҳами капусту сабзӣ, марҳамат то охири видео бо мо бошед, дастгириро фаромӯш накунед. дар инҷо барои мо капуст лозим аст. анамхе капусту сабзиро ма пешакӣ реза карда тайёр карда мондум. анамхе капусту сабзиро якҷоя мекунем. анамхе нағзакак якҷояш кардем. баъд дар инҷо барои мо бо лозим анамхе банкаи 2 литрада мекунам. дар инҷо ма 1 кило капуст гирифтуму 3 дона сабзӣ на он қадар калон, на майда. ҳамаша анамхе дар даруни банка мемонем. бовар кунед салат аҷоиб ба маза мешавад. чем ай бозорда ҳам арзонтар, ҳам болаззаттар аст. ҳатман шумо низ омода кунед, иншоалло ки пушаймон намешавед. манамхе дӯстон ҳамаша дар банка ҳамхе мемонем. бо капуст худаш мулоим мешавад, так мешинад. анамхе дӯстони азиз, ҳамаша ки дар банка гирифтем. дар инҷо боз барои мо лозим мешавад 500 миллиграмм оби гарм, оби ҷӯшомадагӣ. яъне дар 500 миллиграмм оби ҷӯшомадагӣ мо меандозем 2 қошуқ намак. хуб, тамошо кунед дӯстони азиз. 2 қошуқ намакро якҷоя мекунем. баъд дар инҷа боз 3 қошуқ шакар меандозем. анамхе 3 қошуқ шакарро низ якҷоя мекунем. 30 миллиграмм уксус фарқ надорад, ё 6% бошад, яблочный уксус ҳам бошад мешавад. баъд 80 миллиграмм равғани растанӣ, равғани бебӯй. ду се дона зубчик чеснок, анамхе майда мекунем, меандозем. бе чеснок ҳам бошад мешавад дӯстони азиз. ма дар инҷо 2 зубчик чеснок андохтам, боз барои бомаззатар шуданаш. ҳамаша бо оби ҷӯшомадагӣ анамхе хуб нағзакак якҷоя мекунем ки ҳамун шакару намакаш хушрӯ ҳал шавад. анамхе якҷоя мекунем. баъд анамхе оби тайёр кардаамонро гирифта дар ҳамин капуст меандозем. ҳамаи обро меандозем. анамхе дар банкаи 2 литра 500 миллиграмм обро ҳамашро мерезем. бонувони азиз, марҳамат, салати мо омода шуд. салата сразу дар холодильник дар ҷои хунукӣ намемонем. аввал ҳамхе дар ҳарорати хона бояд истад 5-6 соат. вақте ки салат тайёр шуд, баъд гирифта дар холодильник мемонем. марҳамат дӯстони азиз, шумо низ омода кунед. хуб, то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед. ташаккури зиёд барои дастгириятон.